ассалому алайкум пайвандони гурӯҳи овозадори ангур ва бог. мо ҳам давоми ҳамин чанд солҳо аз наворҳои дар ҳамин гурӯҳ тамошо кардаму илҳом гирифтему як зиёда аз 100 бехниҳоли пинк леди дархост кардем. ака Искандар ба мо дастрас намуданд ва айни ҳол мехостам ки рафти нашонамоии ҳамин ниҳолҳоро ба шумо нишон диҳам. ин яке аз ҳамон ниҳолҳо аст, ниҳоли себи пинк леди дар такпайванди ММ106. мо баҳор вақте ки инро шинонидем, аз замин ба масофаи 60 сантиметр монида қайчидем. албатта баъд аз он дар гирду атрофаш шухаҳои зиёде шакл гирифтанд. мо яке аз бақувваттарини онро ҳамчун лидер монда, 4 тои дигар аз 4 канори он шохаҳои ҳосил барои ҳосил гирифтанд. 4 шохаро монда, боқӣ мондаашро бурида партофтем. албатта ин маслиҳати мутахассисо аст. маслиҳат медиҳанд ки айнан ҳамин тавр бояд себро шакл диҳӣ. яке аз тарзи шаклдиҳиҳои себ ҳамин аст. албатта ин шохаҳое ки шумо мебинед ба таври уфуқӣ истодаанд, худ аз худ ҳамин тавр ташаккул ёфтагӣ нестанд. мо инҳоро махсус бо ҳамин намуд симҳое ки худамон сохта шакл додем, ҳамин тарз ба ҳаминҳо ба ҳамин тарз шакл гирондем. яъне ин навъҳое ки мебинед, шохаҳое ки мебинед ба ин таври уфуқӣ истоданд. албатта дар аввали мавсим инҳо ин тарз набуданд, мисли ҳамин лидер ба самти боло ҳаракат мекарданд. мо ҳамин симро гирифта ба ҳамин тарз ҳамин шохае ки ба боло мерафт ҳамин хел шакл додем. албатта дар давоми як ҳафта 10 рӯз аллакай ин шоха ба ҳамин тарз шакл гирифт худаш. албатта дар давоми ҳамин кору мо як таҷрибаро ман омӯхт кардам, онро ҳам гуфтаниям. баъд аз он ки ниҳолро мешинонед ва як чанд шохаро интихоб мекунеду мемонед ва ба ҳамин тарз шакл мегиред. албатта баъд аз на кам аз 15-20 сантиметр шудани шоха баъд ин корро бояд кунед. баъд аз он ки бо ҳамин сим ё бо ягон чиз шакл диҳӣ кардед, як намуд порошок аст, калтсиевая селитра мегӯянд. калтсиевая селитра дар 10 литр об 15-20 граммашро омехта карда, баъд аз шаклдарории ҳамин шохаҳо ба баргҳои ҳамин мепошед. баъде ки пошидед, албатта калтсиевая селитра бисёриҳо медонанд барои организми инсон ҳам барои бақувват кардани, барои устувор кардани устухонаш истифода мебарад. барои ниҳолҳо ҳам ҳамин тарз барои устувор кардан, бақувват кардани ҳамин шохаҳо истифода бурда мешавад. яъне ки вақте ки шумо ҳамин шохаро ба ҳамин тарз шакл гиронидеду калтсиевая селитра пошидед, албатта ин шоха тезтар ба ҳамин тарз қолаб гирифта албатта бақувват мешавад. асоси ба ҳамин намуд шакл додани шохаҳои канории ниҳол ҳамин аст ки дар шохаҳое ки ба тарзи горизонталӣ уфуқӣ шакл гирифтаанд, ҳосил нисбатан ба шохаҳое ки ба самти боло ҳаракат мекунанд, ҳосил зиёдтар мешавад. ва як чизро ҳам ман дар давоми ҳамин кор таҷриба карда дидам. баъд аз оне ки мо ҳамин шохаҳоро ба ҳамин тарз шакл диҳӣ кардем, ана ҳамин муғҷаҳое ки дар танаи шохаи асосии танаи ҳамин худи лидер буданд, каме варам карда мисли муғҷаи ҳосили оянда шакл гирифтанд. ва ин яке аз онҳо шоха афзоиш ёфта дар охири худ муғҷаи ҳосили соли ояндаро нишон дода истодааст. инам албатта сабабаш ба фикри ман қувва вақте ки ба боло нарафт ба тана истифода мешавад ва он ҳосили оянда ташаккул меёбад дар ҳамин давра.
тарзи обёрии ниҳолҳо бошад системаи қатрагӣ ҷорӣ карда шудааст. ҳозир нишон медиҳам. Аз ду канори ниҳол ду лентаи қатрагӣ гузаронидем. албатта инҷо аз сабабе ки мо ҷой надоштем дар назди Нунушказор шинонидем ниҳолҳоро. ман маслиҳат медиҳам ки бояд 60-70 сантиметр радиуси 60-70 сантиметр ду атрофи ниҳол алафҳои бегона тоза карда шавад ва мо аз ноилоҷӣ мо наметавонем ки зунушкаро нест кунем. ниҳол бо назардошти ҳамин ҳам нашонамояш хуб аст. ниҳолҳои мо масофаи байни ниҳолҳо 1 метру 30 сантиметр, байни қаторҳо бошанд 3 метр. албатта худованд насиб гардонад, агар оянда мебинем таҷриба мо чӣ мешавад. ғайр аз ин якчанд ниҳоли пистаи акбарӣ пайвандӣ ҳам гирифта будем аз акаи Искандар. ниҳоли пистаамон дар аввали мавсим нисбатан афзоиши хуб карду дар давоми мавсим гӯем камтар афзоишаш суст шуд. ман ба акаи Искандар муроҷиат кардам, гуфтам ки чаро ин ҳамин тавр аст. акаи Искандар дидану ниҳолро сураташро албатта партофтам, аксашро. гуфтанд ки бениҳоят нашонамои пистаат хуб аст, писта ҳамин аст, дар як сол ҳамин қадар афзоиш мекунад. албатта ин ҳам оянда, ин ҳам барои таҷриба кунем, бинем ки дар иқлими мо писта чӣ тавр мешавад. оянда агар хуб нашонамо ёбаду хуб ҳосил диҳад, метавонем ки худо хоҳад аз ҳамин боғҳо бунёд кунем.